ба хоҳари худ Моҳира Тоҳирӣ занг зада гӯяд, ки نگینی خطی از جان چه خیلی فقط سوالی бемаъне. овозае, ки бо Рафоат дар тамоми шабакаҳои интернет паҳн гардид, то ҳол мардум онро бовар мекунанд. ҳабиба сабаби тез ошиқонатонро иваз кардан дар чист? қатъиан қаддухтарои хушро дар инҷо барнома мекунед. Зантон рашк намекунад? мегӯянд, ки 1 сол пас рӯятонро ҷарроҳӣ пластикӣ мекунед. Суҳроби Сафарзод мегӯянд, дар пеши чашмони шумо ҷон дода буд. ҳама то тамомшавии чизон ки тамом шуд хатам мери. шиори Ҳабиба чунин аст: агар 100-сола шавам ҳам, бо дили 18-солаам як умр ошиқ мемонам. Яке якбора ду наздики худро аз даст додан бароятон сангин буд? сахти бад. Гила доди ба ҳавас, ма ошиқи дигар кас. Сари дев ширкати софсавдо дорӯҳоеро пешниҳод мекунад, ки барои зиёд кардани риш ва баровардани мӯи сар ва ҳамчунин барои бемории писариязу ва ба қувват кардани қувваи мардонагии бемории пӯст. Дорӯҳо ба намуди капсула, алҳадая ва равғани сиёҳдона, ки ба садҳо дард даво ҳастанд, пешниҳод менамояд. Дорӯҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо ба дарди шумо ҳатман даво мебахшанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия аз 3 соат то 5 соат. Аз номи канали Меҳробпуро салом фиристед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. як саломи гарм баҳри якояки шумо тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. Инак барномаи рӯбарӯ бо шумо ҳастам. Ман Рустам Азимӣ. Меҳмони барнома ин навбат яке аз овозхонҳои бисёрам машҳур, шинохта, садои нотакрор дорад, симои зебо дорад ва ҳамагон хуб мешиносед, дӯсташ медоред. Меҳмони барномаи мо ҳастанд Ҳабибаҷон Давлатова. Ҳабибаи азиз, шуморо ба барномаи рӯбарӯ пеш аз ҳама хушомадед мегӯям. саломат бошед. Табатон хуш аст? Чӣ ҳол доред? чанд муддат шуд шумо камнамоед, намебинем дар ягон ҷо интервю наметед ба қавле. чаро аз журналистон мегурезед? интервю додан қанағз намебинам рости гап. шояд саволҳои ноҷо медиҳанд? бисёр метиҳани хеле саволҳои ноҷо бисёр мешава. хеле бо интихоб карда мерам. мисол тамошо кардагим барномаи шумора маъқул аст. маъқул шудагие ки омадагим барам қа. ташаккури зиёд Ҳабибаҷон. бисёр мо эҳтиром дорем нисбати санъати шумо, нисбати садои шумо, нисбати худи шумо, ки қадр кардед ва хоҳиши моро рад накарда меҳмони барномаи мо шудед. ин лифофаҳое ки шумо мебинед пур аз савол, шарт ва пешниҳодҳо ҳастанд. агар саволе ки ба шумо писанд аст, посух мегӯед. агар савол писанд нест, ин асбобро мешиносед, оташ мезанед. пас интихоби якум конверт аз ҷониби шумо мешавад, дуюмаш аз ҷониби ман мешавад. ба ҳамин барномаро шурӯъ мекунем. марҳамат, интихоб кунед. чаро меларзед? шояд метарсед ки саволҳо коғазпеч ҳастанд. не тарсам чӣ бар. биед як ҷоя мешунавем. марҳамат, мешунавем. ҳабиба сабаби тез ошиқонатонро иваз кардан дар чист? тез ошиқ иваз мекунед? не ман ошиқои худам ки гуфт ки ман иваз мекунам. ин савол як ҷо пайдо шуд бо. яъне асос шояд надорад? мара дӯст дорад, не ки асос надорад? не. ташаккури зиёд. ва биёед тамошобини азиз, тибқи анъанаи барнома лифофаи дуюмро ман мегирам ва биёед калонашро гирам кунем. дар калонаш чӣ омада аст? шарт аст дар ин ҷо саволтеяк. ҳам шумо нақши журналистро мебозед, ҳам ман нақши журналистро мебозам. ман ба шумо савол метиҳам, шумо ба ман савол метиҳед. дилхоҳ савол бошад, мо посух мегӯем. биёед якбор санҷем. ба ман чӣ савол метиҳед? ба шумо савол метиҳем ки шумо ошиқ шудагиед? не. шумо ошиқ шудаед? аво. ба кӣ? чанд сола? тез посух гӯед ва тез ба ман савол диҳед. я махфӣ бигем намешавад. марҳамат, аз ҷониби шумо бо савол. боз як саволи дигар. қатъиан қаддухтарои хушро дар инҷо барнома мекунед. зантон рашк намекунад? агар ман гӯям, шумо шояд бовар накунед, мо ҳар рӯз шапошап мешавем. шӯхӣ мекунам ва ҳамсарам маро мефаҳмад. саволи ман: ҳабиба, қарздор ҳастед? аз куҷо?
ай магазино. кӯшиш кардем то ҳадди имкон мо ба шарти барнома яъне ки иҷро карда тавонем. Ҳам ҳабба саволҳои хуб додам ва ҳам ман. Аз ин савол мо аллакай аз шарт гузаштем ва биёед лифофаи дигарро шумо мегиред. ай ҳамчаят ташаккурам кани. ой савол. марҳамат. мегӯянд ки 1 сол пас рӯятонро ҷарроҳӣ пластикӣ мекунед. чӣ магар аз ҳусни хеш розӣ нестед? ба наздикӣ дар шабакаи интернет як видеое баромад ки ҳабиба давлатова дар рӯи анами як карават хоб асту лезваву сӯзандору дигар чизро ба рӯяш духтурҳо мутахассисон монда истоданд. Ин асос дорад ё ки ин акс сохта буд? танҳо вай витамин меган. витамин кардагӣ мне ки пластика ман кардагӣ нест. ман ҳусни худо додагӣ ман шукрона мекунам. ман ҳам фақат витамин барои пешгирии пиршавӣ. вақт ҷавони зебо ҳастед ва ҳоло ба зинаи пирӣ нарасидед. саломат бошед. ташаккури зиёд. ва биёед лифофаи дигарро ман мегирам ва мебинем боз чӣ савол омадааст. навбати ман аст. савол чунин аст. шиори ҳабиба чунин аст: агар 100 сола шавам ҳам бо дили 18 солаам як умр ошиқ мемонам. ин чӣ маъно дошт ки шумо дар чандин интервюҳои худ гуфта гузашта будед? не хеле гуфтагӣ нест. хеле ки вай журналистҳо бояд барои чизшона тамошо кардани як чӣ биган ку. яъне ки ин гапро шумо гуфтагӣ нестед. не ташаккури зиёд. ва марҳамат, лифофаи дигарро шумо мегиред. ҳабибаҷон, суруди қаҳр накунро зинда сароед то ошиқони аз ҳам ҷудо дубора оштӣ шаванд. марҳамат, суруди қаҳр накунро камтар ман аввалан бахшиш мепурсам. ай шумо ай мухлиси ками савола барои ман рӯи кадай саломат бошанд. ва камтар саломатим хуб нестай. интихоби шумост ё аз ман? интихоби шумо. ман мегирам ва биёед бибинем дар ин ҷо чӣ савол омадааст. ба хоҳари худ Моҳира Тоҳирӣ занг зада гӯед ки ту нишона аз модарам ҳастӣ. агар боре ранҷонда бошам бахшиш метавонед? ҷуръат доред? ва ин хоҳиш аст, шарт аст, шумо бояд иҷро кунед. марҳамат. фикр мекунам ки телефони шуморо моҳирахон ҳатман мебардоранд ва ин суханҳоро шумо гӯед хурсанд мешавад. ту нишона аз модарам ҳастӣ. агар боре то имрӯз ранҷонда бошам маро бубахш. микрофон ба мемонед ва ҳамагӣ садоро мешунавем ки моҳира дар ҷавоб чӣ мегӯяд. фақат нагӯед ки мо дар барномаем. моҳираҷон, ту нишона аз модарам ягона ҳастӣ. агар боре ранҷонда бошам маро бубахш. نگین خطی از بجان چه خیلی میگیم бечори хоҳарма дар ҳайрат. аҳсан мегем ва ин як шарти барнома буд. ҳабибахон ба моҳира занг заданд ва моҳираро каме ҳам бошад безобита кард. моҳираҷон, агар шумо моро тамошо кунед, аз ин шарти мо наранҷед. як шарт буд ки мо иҷро кардем. интихоби шумо аст. марҳамат. ҳамиятон истодагӣ чуто мо нагирифтестам. сафоли коғазпеш шояд бошад, шарти вазнин бошад. ҳамидонам ҳамида дастам нарафтеста чӣ хеле ки. вайро ман мегирам. марҳамат. вақте соҳроби сафарзод ва баъдан баҳром ғафурӣ дуньёро тарк карданд, хабари марги наздиконатонро, яъне ҳаминҳоро шунида чӣ гуна ҳолат ба гирифтор шудед? чӣ шуда будед? чӣ ҳолат ба гирифтор шуда будед? ман ростӣ сахти бад дилам сӯхтагӣ барои ҳарду сахти бад. боваратон омада буд? не, боварам намеомад. хайр шодравон соҳроби сафарзода баъди маргиш дар ҳамон хонаи ҳамсоямон вақте ма дидам, баъдам мисол ҳамин хелам боварим намеомаду баҳром
шодравон баҳромам фаҳмидем бовари мо наёмад. Хайр, худо роҳашон шод бошад. чун шумо ҳама вақт якҷо будед, якҷо менишастед, яки якбора ду наздики худро аз даст додан бароятон сангин буд? сахти бад. ҳолате буд ки дар танҳоӣ гирья мекардед? дар ёдам то ҳозира мезананд, то ҳозира зиқ мешаванд. роҳашон шод бошад. худо раҳматашон кунад ва мо намехостем ки чанд лаҳзае бошад ба захмҳои дили ҳабиба нохун бизанем, узр мепурсем ва ин як шарт буд, як пешниҳод буд ки шумо бояд онро ҷавоб мегуфтед. интихоби дигар навбат аз ман аст ва биёед ҳамин лифофае ки дасти шуморо мепечад ман мегирам. шояд мактуби ошиқона бошад. ҳабиба давлатова барои ҳақиқат доштани овозаи борафоат. барои чӣ ман хайрон шудам ки ин саволро шумо нахондед. беҳад саволи бемаъне. овозае ки борафоат дар тамоми шабакаҳои интернет паҳн гардид, то ҳол мардум онро бовар мекунанд ва гарчанд шумо бахшиш пурсида бошед ҳам, вале бефоида. онро мехоҳем аз забони худи шумо дар рӯбарӯи мо дар барномаи рӯбарӯ қарор доред, ҳақиқаташро шунавем. ака и як хабари беақлона, и хандаовар аст. хандовара. И чиз мада гуфти ва ё русо меган это для меня не новость. барои ҳамқа рафоат ҳамчун вай рафоат даже ай ду духтари калони мада ай ду духтари мада майдаай ҳамчу фарзанд ҳамчу хоҳар нақсш мебинам, мақсад қабул мекунам шад. Дига ягон хе дига мобайни мо хеле ин аксҳоро ки партов ба интернет. вай вақти ҳами ба маҳрака да вақти тӯйда вай ҳами суруди фархори мара нағз мебина барои ки худаш фархори духтаракай ҳамура сёмка карда ҳами омаду хай ҳамҷо ташаккури хича барои ма баён кардум исо мара мучакаду рафт. ҳами камакак вай ай аввалша нагирифтиянд ки вай ҳамаи маъракара сёмка кардист. Камакакша мондиян я беақлона навистиян мондиян. чун занҳо ҳамеша байни худ буса мекунанд, оғӯш мегиранд ва ин ба фикр мекунам ки дар ҳама ҷо дида мешавад ва як хатои ҳамон душмане буд ки мардумро ба изтироб овард ва ин асос надорад. асос надорад. ва мо дер боз мехостем ин суолро аз шумо пурсон шавем ва инро бибинед ки хушбахтона ҳабиба ҳақиқатро гуфтанд. интихоб аз ҷониби шумо. марҳамат. ҳабиба дар нақши зане ки ошиқи ҷавон дораду сахт дӯсташ медорад нақш бозӣ кунед. ҳабибаҷон, ман хушбахттарин ҷавони рӯи дунёам ки ту мара қабул кардӣ. ба ин қадр дороит, ба ин қадр серпулит, ба ин қадар хонаву мошину ҳама зару зевар мара қабул кардӣ. ман барои ту чӣ хизмат кунам? ҳама то тамом шавии чизон ки тамом шитхта мери. аҳсан мегӯем. як маҳорати воло буд ки мо аз ҳабибабону шунидем. ташаккури зиёд мегӯем апай азиз ва ин як шарти барнома буд, дуруст нафаҳмед ва биёед барномаро идома медиҳем. навбати шумо. навбати ман аст. биёед ҳамин конверти калонаша мегирам ки ҷавоби калонаша аз шумо шунавем. як бор аз назари шумо мегузаронам. агар шумо хоҳед ҷавоб биёед, агар нахоҳед асбоби мо омода аст. соҳроби сафарзод боз ами шодравонро ғам додем неки бахшиш. соҳроби сафарзод мегӯянд дар пеши чашмони шумо ҷон дода буд. рост аст? дар пеши чашмои мане, дар пеши мане, дар хонаи мане хеле савол бисёршидаге. дар хони ҳамсоям вақте ки ман меҳмон будам. уҷа меҳмон рафтаги меҳмонӣ. уҷа вақте ки мара хабар додан уже ма болои мурдашда рафтагиам. хеда болои дастҳои ма ҷон додагӣ нест. он рӯз барои шумо чӣ гуна рӯз буд? як рӯзи сахт даҳшат. ин рӯза ҳеҷ ка набинам.
ташаккури зиёд ҳабиба бону. ва се лифофаи дигар мондааст. навбати шумо аст. интихоб кунед. марҳамат. инқадр барои ошиқӣ гуфтагиян худо. чун тамошобинони мо ҳама ошиқон ҳастанд, ошиқони асри 21 ва саволҳо низ ҳамин. ошиқӣ кине. чун медонем ҳабиба дар саҳна бисёр рақсҳои зебо дорад ва сурудҳои зебо месарояд. хоҳиши мухлисон ҳамин аст ки шумо зери як ҳавои мусиқии рақси зебо дар ҷои шишт мекардед. ташаккур мегӯям ҳабиба бону. мебинам ду лифофаи дигар мондааст ва якеро шумо мегӯед, дигареро ман. марҳамат. майли. марҳамат. чӣ савол аст? ту нафаси дилам гуфта киро дар назар доред? онро сароед. ҳамин суруде ки бениҳоят дӯсташ медорам ва ҳар гоҳ агар дар хона танҳо монам инро баланд мегузорам ва ҳамин садои ширадори шуморо мешунавам. хай биёз бо ҳамин овози касалим қати нахонам ки ба дили тирам мемона. Не. Дига ҳамин суруда гӯш намекунӣ. пас ин нафаси дили шумо ки аст ки дар суруд ситоиш мекунед ва назди худ мехонед? рости ин суруда вақте мада муаллифӣ кардан ма ҳамин суруд мада маъқул шид. ма ҳамин суруда гирифтам вақте пешниҳод кардан дарав гирифтам. хато накунам ин охирин суруди шумо буд ки мардум шунида буданд? Не, баъди вай бо хуб бачаи нодон забис кардам. баъди вай бо бисёр сурудои нав кардам. бачаи фархор. не, дар ин ҷо савол шуд ки чаро саволҳо фақат дар бораи ишқу ошиқӣ омад. мебинам сурудҳои шумо ҳам низ аз ин кам нестанд. ҳама дар бораи бачаи фархору бачаи ҳисору. хай мухлисо хоҳиш мекунанд ки барои ҳар як тайваё як суруд бихонам. ҳамаш як гала ошиқӣ шидагия. маблағ медиҳанд барои заказ? Не, ма дили хости дили мухлисо ма ҳеҷ вақт ба маблағ вай намекунам. иваз намекунед? Не. ташаккури зиёд ҳабиба бону. ва суруд замзама намешавад? Не, намеша камтар овоз буд. ва навбати охир навбати ман аст ва фикр мекунам ки чизе нест. оҳо беҳтарин каротки. гулбазм. марҳамат. гулбазм агар омода бошед мо тайёрем. гулро дар об тар кардем, гулбазмро сар кардем. марҳамат. гилит гили чакагӣ бачанак катагӣ. гулут гули варенӣ ҳабибату гаренӣ. марҳамат. гила доди ба ҳавас ма ошиқи дига кас. сари девор машин ки хор дорад, ба духтар дил мабанд ки ёр дорад. ба духтар дил мабанд эй марди оқил, ки духтар дар бараш сад ёр дорад. гул дар бораи тиреза тиреза реза реза ҳар ки айма ноз кунад қоши миҷаш биреза. навбати ман аст. дар даҳони тиреза гулдастаи ман, дар даруни душанбе хушкардаи ман. ман хуш кардам хуш накардам ӯ раҳматии бобои ман. ман месӯзум хабар надорад ҳабибаи ман. оҳо кифоя ва анҷомро шумо хотима диҳед. марҳамат. ман шурӯъ карда будам. гила дар ов тар кардем гулбазма тамом кардем. ташаккур. аҳсан мегӯем. ва ин охирин саволе буд ки гулбазм буд ва мо аз уҳдаш баромадем. дар охир чӣ гуфтан мехоҳед баҳри тамошобини мо? баҳри мухлисои азиз тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. шумодам раҳмати калон барои таклифтон. тоҷикистонамон обод бошад. суҳбати гарму самимии мо бо хонум ҳабиба бону давлатова дар ана ҳамин толори бисёр ҳам кушоду зебою бар ҳавои толори мебели акрам баргузор гардид. шумо аз ин толорҳо ба фикрам дидан кардед. писанд омаданд мебелҳо? бисёр мебелҳои зебо. харид мекунед? ҳатман. агар шумо харид карданӣ шавед аз номи канали мо салом фиристед ё ки аз номи мо гап занед ва шумо тахфифи иловагӣ медиҳанд ва ба хонаи шумо бурда насб мекунанд ва ин як бурди шумо мешавад. саломат бошед. ташаккури зиёд. ва ин буд барномаи рӯбарӯ. дар рӯбарӯи шумо будем бо хонуми бисёр ҳам хушсадо, чеҳраи бисёр ҳам зебои шоу бизнес ҳабиба бону давлатова. ҳабиба бону давлатова бисёр ҳам садои хуб доранд, симои зебо доранд ва дар баробари ин ҳама ба вақти қимати хеш нигоҳ накарда меҳмони барномаи мо шуданд. як ҷаҳон сипос аз номи кулли онҳое ки моро тамошо мекунанд ва ташаккур аз номи канали Меҳробпуро.
саломат танзияти хонобод бошед. Беҳтарин барномаҳои мо бо ҷолибтарин ҳунармандон, бо ҷолибтарин интервюҳои тозаву нав пешкаши шумо мегарданд. Хайр. Бародарои азиз, имрӯз дар бораи як бародари бисёр ҳам қадрдону боваринок ҳарф мезанем, ки Назарпуро ном дорад. Назарпуро дар канали худ аллакай 18-умин конкурсро гузаронида истоданд ва конкурсҳои беҳтарину олиҷаноб низ ҳастанд. Дар конкурси навбатӣ 4 тамғаи мошини беҳтарин Toyota Camry ва Kia. ҳамчунин дар маркази шаҳри Душанбе як квартираи бисёр ҳам хуб 1 миллион рубл дар конверт ва болои ин агар шумо 5 та чипта бо нархи 1000 рубл харидорӣ кунед ба шумо 1 та билет бепул дода мешавад. Бисёр ҳам боваринок аст ва ҳеҷ гоҳ шумо пушаймон нахоҳед шуд. рақамҳои WhatsApp Сбербанк дар рӯи экранҳои шумо